ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ту, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ 01. Имрӯз 22 июли соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ арзон мешавад, бари шумо пешкаш мекунем. Бо диққат дӯстон хушо тамошо кунен. Навора гӯш кунен, видеора тамошо кунен. Мо мефаҳмонем оиди ҳар як хона, квартира, ҳар як технико, аппарато маълумот метиҳем. Маъқуле ки бошад баъд занг бизанен. Мо фақат реклама қабул мекунем. Рақамҳои WhatsApp барои реклама кардан, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника. Шояд ягон маҳсулотҳои фурӯшӣ бошад дар шумо барои фурӯши реклама кардан. Агар хоҳен дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунен, дар WhatsApp муроҷиат карда метавонен. Дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем бачаҳо. Видеода лайк монен, дар канал подписатсия кунен, фикротона дар комментария нависен. Обуна шавен бачаҳо. Навора бо диққат тамошо кунен. мерем ака. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занен. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. Бародари азиз, и ака мега ки ма да ягон замини дусотихаҳай баракдори арзонакай бошад мехарам аз гирду атрофи шаҳр то 70,000 сомонӣ. Рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастида метавонен дӯстон занг занен. Якташ ҳам дастӣ, ҳам WhatsApp, якташ WhatsApp-и холӣ. Занг занен дӯстон, чахчах кунем. Ҳамин хеле эълонот дар кор бошад, дар WhatsApp ман муроҷиат бикунем. Бачаҳо, эълонтон мекунем. Оиди эълони яка, ҳамин якаро дастгирӣ мекунем. Ягон дӯстотон, бародаратон шояд ягон дусотихаи духонагай, хонагай барак дошта боша, ҳамин яка мегира, коршунав бикунем, беҳтарин кор мешавад. Аппарати морожник, дӯстон нигоҳ кунен, гармӣ кишид, сезони морожнӣ мешавад. Талабот бисёр кишид, савдо зур мешавад. Аппарати морожник дар шаҳри Душанбе дар Пахтакор қарор дорад. Бачаҳо азиз, нарх 5000 сомонӣ, мега 17000 харидем, просто дар кор нест, савдош мекунем, 5000 дар касс мегира, ош шавад. Дар WhatsApp шон ба дили пур аз номи канали Саудо ТВ занг занен, аппарата бихарен, ай пушти бизнесотон шавен. Бачаҳо азиз, пушти магазинтон намемонен ки бисёрай морожихрак бисёрай. Занг бизаво, чахчах бачаҳо аз номи канали Саудо ТВ. Аппарати 17000, 5000 сомонӣ, занг занен бачаҳо азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи дар шаҳри Кулоб, дар 9 микрорайон, доми 5 этажа, хона дар 2 этаж. Дом мега худаш 5 этажай, хона дар 2 этаж, доми 20ай. Номи дом, доми 20, дом баландиш 5 этаж, дар 2 этаж хона қарор дорад. 285000 сум нарх. Як хонагай 38 квадрат метр, пеши институти технологӣ. Ремонт дора, назди беморхонаи марказӣ, дар сентри шаҳри Кулоб. Ҷои ободай, мактаб, масҷид, садик, беморхона, транспорто, бозор, ҳамаш наздик акай. Шароитҳои беҳтарин барои зиндагӣ кардан. аз номи канали Саудо ТВ занг бизанен, хонара бихарен. мо дар кироӣ кардан мо реклама мекунем, фурӯшта мегузорем бачаҳо. лайкотона монен, фикротона комментарияда гузошта монен. аз куҷо хона дар кораи шумо да. Квартираи фурӯшӣ навбатиро нигоҳ кунед бачаҳо азиз. Дуҳуҷрага квартира 2 этаж, 47 квадрат метр. Паспортни стол, наздикии паспортни стол да қарор дорад. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 425000 сомонӣ нарх. Духонага дар ошиёнаи дуюм. Ремонт просто бомба, люкс кардагиай. хона техпаспорт дора, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. квартира беҳтарин квартираҳай дар 2 этаж. занг занен бачаҳо, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. 425000 сомонӣ, ремонто ба дараҷаи олиш. маслиҳат кунен, бигиренш. аз мо навор карданай, аз шумо лайк гузоштан,
наворое ки мегзорем дар шумо уведомление мера вақти подписаться мекунен. Просто тамошо мекунем, неки ҳам як навора мо 3 соат 4 соат вақт сарф мекунем. Лайке ки 1 сония вақт намегира намежиқен. Лайкотон бачамон инофи. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат пушти ҳайкали Модарҷонда қарор дорад баша азиз. Квартира дар соколни этаж. Хонаи мо дар соколни этаж дар подвал. Тагхона. 165,000 сомон нарх. Духонагаи 55 квадрат метр. хонаҳо бо кирпичи пухта перегородка кардагиянд. баландии хонаҳо 3 метр. об свет дора. бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст мебошад. дом техпаспорт дора. яъне ки хонаи мо техпаспорт дора мега. кирпичи пухта далши мегирен ремонт мекунем. соколни этаж 55 квадрат 165,000 сомонӣ. одамое ки сумтон камайку мегӯянд ки мо да 170, 160, 180,000 сомон да духонага биёвен, коробка биёвен. ина ёфтем бачаҳо. ба дили пир занг занен бирем бигиренаш. дӯстон, квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки сеҳуҷрага квартира, якум этаж, 70 квадрат метр. 70 метри квадратӣ, якум микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. 425,000 сомон нарх. хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, маҳаллаи якум микрорайон, хоб дар якум ошёна, сеҳуҷрагаи 70 квадрата. хона ремонт дора, назди супермаркет, Кохинур, мактаби 86. ремонтҳо дараҷаи олӣ дар ҷои беҳтарин қарор дорад. дар ҳар як ҷо ҳам супермаркета намегзорам бачаҳо. медонед на? вақте ки ҷо обод шид, мардум бисёр шид, талабот ба мағозаҳо зиёд шид, баъд супермаркетҳо мешава ва домора зиёдтар сохтмон кардан мегиранд. нашоти хона занг занем бачаҳо азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шаҳрора, деҳаи Урдабуз, роҳи Сангӣ, маҳаллаи Ганҷрез. Урдабуз, Ганҷрез яхеле ҳарчиячай. 7 сотиха 4 ҳуҷра, 420,000 нарх. 4 дар хона дора мега, 2 таш 6 ба 3, 2 дигаш 4 ба 3, 1 калидори 6 ба 2, душево 1.5 ба 2, об свет дора. хона дар назди бонгоҳи тиббӣ. хона ба кирпичи тайёршудагӣ. кредит дода намешавад. ремонти хона 50%. ҳамаи материалҳо барои далши ремонт кардан ҳастай. таппа тайёрай. намехарен дига, ҳастай. мактаб ҳаст, ҳуҷҷатҳо ҳаст, аптека ҳастай. 420,000. занг бизаво маслиҳат ки бигириш. ма фақат навор мекунам бачаҳо. хонаҳора дар канали худам рекламагузорӣ мекунам ки мардуме ки мо да подписатсия мекунам, моро тамошо мекунам, ба хотири хонаҳои фурӯшӣ тамошо мекунам бачаҳо азиз. хеле ки шумо моро тамошо кардастем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ дар повороти Ленинград, гардиши Ленинградда қарор дорад. ноҳияи Рӯдакӣ. ҳолати коробка. сехонага, 74 квадрат метр, сеюм этаж. ватсапшон рақамҳои ватсап дастӣ. ахираш 44 365,000 сомонӣ. дӯстон, занг бизанен, маълумоти бештарша бигирен. видеода лайк монен, фикротонро нависонен, хонаҳотонро ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунен. мо дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм реклама карда фурӯша мегзорем. одамое ки навораи моро медизден ку дизбачаҳо гирифта дар аму каналотон мегзорена, ҷои рекламаи мара маҳкам мекунанд, айхотон мемонед. вақте ки мо дидем бачаҳо, хафа нашен. ба хубӣ гуфтасем, каналотона жалват мезанем, маҳкам мешавад. ба ҳамин хотир меҳнат кунед, худотон навор тайёр кунед, аз мардума рӯбардор накунед бачаҳо азиз. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Қазоқон, ноҳияи Сино 2, доми 16 этажа, хона дар 9 этаж, беҳад ҳавои тоза. сехонагаи 85 квадрат метр, $97,000 нарх дӯстон азиз. $97,000. $3,000 кам $100,000. пеши қуртубхонаи бародарон да қарор дорад дар Қазоқон. об свет ҳастай. наздикиштам садик, мактаб, масҷид ҳастай, аптека, техпаспорт олӣ надора. ремонтҳо 100% кардагӣ бо тамоми
шароитҳои хуби замонавӣ дараҷаи олиш $97,000 занг занена маслиҳат бигирем. аз мо навор кардан аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан. дӯстони гиромӣ, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар сеюм этаж, масоҳати 24 квадрат, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, 24 метри квадрате 147,000 сомон гуфтанд. хиткаден 147,000 сомон. пеши мактаб, садик, балниса, масҷид, бозорча, аз политехникум 6 километр поён, аз калсавои политехникум маршрутка 3 сомонда мерава. шаҳраки Шарора пеш аз рафтан занг занен, свет пасани об дар либоҷо ҳастем. 147,000 сомонӣ занг мезанена, маслиҳат мекунем, мегирем. дӯстони гиромӣ, дӯстони азиз, квартираи фурӯшии навбатӣ дар ноҳияи Хӯросон, кӯчаи Ориён. бачакҳои Хӯросон амиҷаен, тамошо кесен ё не? кӯяк дастаро бардорен. Секомната квартира, дуюм этаж, масоҳат 68 квадрат, кӯчаи Ориён, ноҳияи Хӯросон. 300,000 сум нарх. хона дар ягон масъала мушкилӣ надорам мега. як қисми чизу чора дар вақти савдо кардан меиста. барои маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp ахираш 0929 ба дили пир дӯстон муроҷиат карда метонен. занг занен дӯстон, маслиҳат кунем, бигирен. ирӯза навор дӯстон тамом шид. чизе ки роӣ карден, хоҳиш карден, ёфтам, ҳамаша мондам, навортон кардам. лайк монем бачаҳо. ҳамин лайкҳои шумо гарени важне, медонен. комментария кунем, бо гарени ба зур мешава. агар подписатсия кунем, бо ая ҳамаша зурай. зинда бошен дӯстон. Саудо ТВ ба пеш.